салом алейкум бародарои азизи ҷони ман. Ҳама каса созин хубин, саломатитон кашай, ҳама хубай. Бародарои ҷон, чақаде ки мебинед, ман видеоро Москва метинам, чун ки дар Москва ман худам кор метинам, бародаро доставка кор метинам, вақт намеёвам ки видео кунам шуморо. Барои ҳамон баъд дар кор мебурам, видео метинам шуморо, бародарои ҷон. Соат ба соати Москва, бародарои ҷон. числане ки ба числаи Тоҷикистон дигар соати 10 Москва мисол ман видео кунам, числаи Тоҷикистон нишон медиҳад. гуфтани бародарои ҷон 1000 рубли 161 сомон шаги дар ҳама банкҳо ва доллар бошад 1021 евро 1006 сомон 71 дирам. ядонари лайка баҷихена дар ҳам канали мо подписатсия кунен ва ай ҳаматон хоҳиш илтимос мекунем ва ба VPN тамошо кунем видеои моро.